шоми 1 январи соли 2023 ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, профессори консерваторияи миллии Тоҷикистон Бурҳон Мамадқулов дар синни 77 солагӣ даргузашт. Бурҳонака яке аз ҳунармандони асили санъати опера буданд, ки дар ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ин шахсият маълуму машҳур буданд. Бурҳон Мамадқулов 27 майи соли 1945 дар Душанбе таваллуд шуд. соли 1962 омӯзишгоҳи мусиқии Душанбе ва соли 1967 консерваторияи давлатии Москва ба номи Пётр Илич Чайковскийро хатм кардааст. аз соли 1967 овозхони театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ буд. эшон тӯли солҳои зиёди фаъолияташон дар самтҳои санъати овозхонии Тоҷикистон дар 3 самт фаъолият кардага ҳастанд, ки чунин дастовард фақат ба устодашон Шодравон Аҳмад Бобоқулов мансуб буд ва ин кас пайраҳии устодро гирифта дар 3 самт фаъолият карданд. ҳам овозхони академӣ буданд, ҳам мақомхон буданд, ҳам сурудҳои халқӣ мехонданд ва ҳам сурудҳои эстрадӣ, яъне ҳатто 4 самт. дар 4 самт хеле муваффақият пайдо кардага ҳастанд. ба гуфтаи Зиё Олимӣ, беҳтарин шогирди Бурҳонака Акбар Мираҷабов аст, ки имрӯз ба пояи ҳунарманди мардумии Тоҷикистон сазовор гаштааст. ҳамчунин шогирдонашон Қурбонмурод Зокиров, Пайрав Аюбӣ, Далери Исматулло, Шарофат Усмонова, Мунзифа Исоева. шогирдонаш дар Амрикову Аврупову Чин ҳастанд. Рӯзигули Барот аз Чин буд ва имрӯз дар Чин фаъолият дорад. ман ба қариби аз Челябинск омадам, дар унҷо дар соҳаи театр кор мекунам ва бо ҳамин шунидани ҳамин хел хабари нобаҳангом ба ватан омадам ва дар он ҷо айни ҳол кору фаъолият мекунам. беҳуда он каса булбули Тоҷикистон намегуфта, яъне ки он кас аз он родмардон, аз он ҳунармандое буданд, ки дар ин ҷода буду шуди худро қурбон карданд, фидоӣ буданд. Бурҳон Мамадқуловро дар мазори сари осиёи шаҳри Душанбе ба хок супурданд.